ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сонаи канали мо. Дӯстон, хуш омадем ба канали нави мо. имрӯз 25 июни соли 2025 навор кардам баҳри шумо. Як хушхабар, рубл бардор боло хастесай, доллар фуромадесай. Хуб дӯстон, дар навори имрӯза хонаҳо то 280 000 сомона ҳастанд. Аз ин қиматтар нест яъне. бовар дорам ки навори имрӯза ба шумо маъқул мешавад. Квартираҳо аз душанбе чӣ хеле ки аблошкаи наворро тамошо кардем то 120 000 сомона. ҳамин хел хона ҳастай бардоро боз муомила. мақсади гап метавонед ки шумо дар рақамҳои мо муроҷиат кунед барои реклама кардани хонаву мошина, молу маҳсулот, техника, маромад рақамҳои мондагӣ муроҷиат кунед дӯстон. хоҳишмандам якта лайкчора бизанед, ай шумо ҳеҷ намеравад дар канали мо подписатсия кунед бардоро. ана ки тамошо кунед навори имрӯзара. хуб, мегзарем ба эълони якуми мо. эълони якум чие дӯстон? як тайга квартираи фурӯшӣ, ҳамин аз ҳама қиматтаринаш ҳаст бардоро ки 280 000 нарх кардан акамон дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад, дар назди бозори Корвон аст дӯстон ҳамин квартира. ҳолати хона коробкаи ниҳол чихе ки дида истодаен дар даҳум ошёна, 2 ҳуҷра ва 60 метри квадратӣ. ана ҳам хеле бардоро шумо комментария карден, ай рӯи комменти шумо мо кор мебарем. 280 000 тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 921 32 32. маромад занг бизанед када рафта аз наздик боз бибинен. навсохт аст дӯстон, ҳамон ҳоҷатхонаш ҷудо мешавад, яъне айни ҳол атаплен неста чихе ки холатш бардоро коробкай. алиш намешавад, кредит ҳам нест, яъне нақда пул. харидорро фақат занг занен, хоҳишмандам харидор набошен, ғамшон натен. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. боз як тоигар квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, ям дар он Фирдавсия, тарафи автоцентр дай, дар пушти заправкаи Газпром, назди таксиҳои шаҳри Кӯлоб. ба фикрам ки гапм ба шумо фаҳмо шуд бардоро. иборат аз як ҳуҷра ва дар якум ошёна, ҳамагӣ 32 метри квадратӣ бо нархи 270 000 сомонӣ дӯстон бардоро. хуб, ҳамон ҳоҷатхона хитон дида истодаен чӣ хеле аст даруни хона, ҳолат састаинш хитон хай баҳо бутен. агар ҳамин хона дар нархш агар арзанда бошад, дар комментария фикри хитона бинависонена, якта лайкора бизанем, дар канал подписатсия кунед, шумо ҳечи намеравад. дар ҳамин рақамҳое ки 918 49 25 80 ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. маромад занг бизанед. ҳуҷҷатош на ки 100% абдастай бо савдо меша. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, ям дар ноҳияи Фирдавсӣ аст, яъне дар поёни Корвонай бардоро. ана ки шумо слова карден, шумо меҳнат карден ба ангуштотон, мақсад комментария нависонен ки ака ҳамин 2 ҳуҷрагаам боша, то ҳамин нархи 260 ёки 250 ёки аз ин болотар, ҳамин хеле пешкаш кина, марҳамат шербача бигӣ. 45 метри квадратӣ 2 ҳуҷрага, айни ҳол ремонташ ба ҳисоби яки коробка ҳисоб мекунем, не ки як 70% бучидаги. хуб, тамос бигирен дӯстон, 255 000 нархи хонаро мега камон. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 988 0304. маромад занг бизанен, рафта аз наздик боз бибинен, хеле маъқултон шава агар бигирен. дар поёни Корвон дастай мехона, дар дуюм ошёна аст. ба чорум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар боз дар Душанбе, яъне ки дар Гипразем дӯстон, назди донишгоҳи молия. аки чӣ хел бигум то, дар назди мошинбозори кӯҳна да, иборат аз 2 ҳуҷра, аллакай ба худи шумо маълум, ремонташ, ҳолаташ састаинш бардоро. хуб, 49 метри квадратӣ 2 комнатага бо нархи 270 000 сомонӣ. фикр мекунем ки камтарак қиматтарак ҳастай. тамос тариқи WhatsApp дӯстон, 270 000 мегакамон нархи хонара. хуб, рақамҳои 975 85 боз 85 58. намо раҳмат WhatsApp дора ба ҳам дастӣ. навсохтай ҳамон ҳоҷатхонаш ягай. атаплени ҳам дошта дастай хона. ҳуҷҷато 100% боз муомила мекунем мега. ба панҷум эълон мегзарем дӯстон.
квартираи фурӯшӣ боз дар Душанбе. дар ноҳияи Рӯдакӣ дӯстон, иборат аз 2 ҳуҷра дар дуюм ошона анаки бардоро бинен. аз Корвон 4 километр поён баъди пост. маршруткаи 41 мерава ва автобуси 27 мерава. аз роҳи Калонош, яъне ки 350 метр дарунай. тамос гирен дӯстон, тариқи WhatsApp мондагием рақамаи 988 0304. ё ки рафта аз наздик бибинен, маъқултон шава хай бахарен шака. анаиҷаш бошад бардоро ҳаммом шай. анаи бошад ҳоҷатхона. ҳаммом ҳоҷатхона ҷудо кардагай, атаплени надора, не ки боз савдо мешава. рақамаи 0304 охираш ҳам WhatsApp ва ҳам дасти яка. фақат харидоро хоҳишмандам, харидор набошен, ғамшо накарден акамонда. ба шашум эълон мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар 8-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, дар назди мактаби рақами 2. иборат аз 1 ҳуҷра ва дар дуюм ошёна. хуб 40 метри квадратия дӯстон, бо нархи 259 000 сомонӣ. дар баъзе наворон вардоро камтарак тез гап задам, комментария кардем ки ака тези бад гап наза, остатар гап зан, магар мегӯем ки ранги самбақа нара бародар. ака средни кардесам ки мақсад шумо бифаҳмен. тамос тариқи WhatsApp рақами 929 66 99 59 ҳам WhatsApp ва ҳам дасти яка. ремонташ ба худтон маълум ки ба ҳисоби коробкаи бардоро. коробкаи бадам не ё средни да, ай даҳанам буромад. ба ҳафтум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар 31-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. анай бошад дар 31-ум микрорайон аст дӯстон. иборат аз 1 ҳуҷра ва дар дуюм ошёна, ҳамагӣ 29 метри квадратӣ. нархаш беҳад қимат гуфтеса якам бовар кунӣ. агар нархи навои хонаам бардоро хестесанака 240 000 сомонӣ як ҳуҷрага дуюм ошёна дай. Не ки дар шаҳре охи бардоро. ҳоҷатхонаро диден хитон. хуб тамос бигирен рақамои 115 59 22 11 ҳам WhatsApp ва ҳам дасти яка. об дорад, свет ба шумо маълум ки ҳаст. масъалаи обу свет умуман проблема намешавад. дар наздикӣ мактабам ҳастай, мағозаҳо рехтагӣ, бозорам ҳастай бардоро, вторичный рынок меган. ҳамон ҳоҷатхонаш не ки ягай. ба 8-ум эълон мегзарем инак. анаи бардоро квартира мегумтон, чӣ хел ки аввали навора тамошо карда даромаден, ку ҳамин рост бошад ё ки хато бошад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Истиқлол. нархша мегум шербачо, ҳатман лайк дар канал якта подписатсия кунен. ай шумо бардоро ягон чи намерава. 120 000 як ҳуҷрагай, анаки бардоро и як ҳуҷрагара детага кайга каман. хуб дар назди бозорча. шаҳри Истиқлол дар Табошар дар 1-ум микрорайон назди бозорча ва назди мактаби рақами 2. дар дуюм ошёна аст, 34 метри квадратӣ бо нархи 120 000. тамос тариқи WhatsApp рақамои охираш 77 36 917 74. марҳамат акада занг бизанен ё ки рафта аз наздик бо як маротибаи дигар бибинен. маъқултон шава агар ина бинен бардо чӣ хел ҷош то чоткай. хай ки WhatsApp қати броим бо акама худаш қатитон чақчақ мекунад. ба 9-ум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар Бустон, яъне ки дар Чкаловский дӯстон, кӯчаи Маяковский мега, дар маркази ҳамин шаҳри Бустон дар Чкаловский. иборат аз 1 ҳуҷра, квадраташ не ки ништяк дастаи манда маъқул шид бовар кунӣ. агар нархшам средни, хеле қиматбаҳои бадам нестаям, арзонбаҳои бадам нест. 265 таш мега. ҳолати хонара хитон бибинен дар маркази шаҳри ҳамин чи аёхӣ. хуб дар наздикиш мағоза мактабу ё боридагия, яъне тамос тариқи WhatsApp ҳатман занг бизанед рақамои 927 06 80 00 ҳам WhatsApp ва ҳам дасти яка. ремонташ каагиай чотка. ҳамон ҳоҷатхонаш ягай, атаплени не ки надоштам дастаи бардоро, бо савдо мекунем мега акамон. хай ки харидоро марҳамат кунед, занг бизанед як агар бигирен. ба 10-ум эълон мегзарем дӯстон. эълони 10-умонам бовар мекунем ки ба эълони хуб аст. квартираи фурӯшӣ дар 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд,
дар назди мактаб ва боғча ҳамин хона қарор дорад. 3 дона сура доштааст. ман имрӯз баъри шумо пешкаш мекунам, хоҳишмандам дар WhatsApp яка банависонен. боқӣ монда маълумото бо аккаунт худаш насиб боша шумода сурат мегирад ёки видео мекунад мепартояд тамошо кунед хатон бардоро ҳамин рақамода занг бизанед. рақамои 928 31 0072 WhatsApp ҳам дасти яка. Харидоро ба пеш харидор набошен, хоҳишмандам ғам натен. Шербачмо бестем нагрезен якта лайкора бизанед, айшмо ҳич намерад дар канал хоҳишмандам подписатсия кунен. Бесплатни реклама мекунам. Касе ки хона дорад на слова кардаги мардоро бесплатни реклама. Марамад касоне ки харидор ҳастанд рафта аз наздик бибинанд. ҳамин хонаҳои мондагира касоне ки харидор набошанд лутфан ғам ната. барои рекламаи хона мошини замин ҳатман муроҷиати шуморо ма мунтазирам шербачо. боқӣ дар паноҳи худо то наврҳои оянда худои ёр мададгортон бошад. то бозидид дӯстон.